салом тамошобинони азизу арҷуманд. Тағйирёбии глобалии иқлим сол то сол гарм шудани ҳаво аз мушкилоти ҷиддии экологӣ ба ҳисоб рафта, даҳсолаҳо боз ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст. оқибати ин раванд ба захираҳои обии Осиёи марказӣ низ таъсир расонида аллакай аз худ дарак медиҳад. дар баробари дигар омилҳои муҳиму асосие ки барои гармшавии иқлим ва обшавии пиряхҳо сабаб мегардад, ин таи солҳои охир кам ба мушоҳида расидани боришоти барф мебошад. барф ҳамчун манбаи асосӣ ва нигоҳдорандаи пиряхҳо дониста мешавад. чун сухан дар бораи барф ва манфиати он меравад, имрӯз сартосари табиати Тоҷикистонро барф ба ҷомаи сафедаш пӯшонидааст. яке аз самтҳои асосии фаъолияти муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат ба муаррифии олами набототу захираҳои табиӣ равона гардидааст. тасмим гирифтем ки вобаста ба мавзӯъҳои муҳити зист ва табиат аз нигоҳи илмӣ пайваста барномаҳо бо иштироки олимон ва коршиносони соҳа таҳия намоем. дар бораи оне ки барф ба табиати мо чӣ манфиате меорад, мо ба студияи барномаи суҳбати рӯз мутахассисони соҳаро аз муассисаи давлатии илмии маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон даъват намудем. ардамер ҳалимов, мудири шуъбаи гидрометеорологияи ҳифзи пиряхҳо, тағйирёбии иқлим ва адаптатсияи муассисаи давлатии илмии маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ва Убайдулло Убайдуллоев, ходими калони илмии муассисаи давлатии илмии маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон. шуморо ба барномаи суҳбати рӯз хушомадед мегӯем. дар ибтидои суҳбат мегуфтед ки барф ва манфиати он ба табиат дар чист? барф як ҳодисаи табиат мебошад ки дар натиҷаи конденсатсия ба вуҷуд меояд. барф аз зарраҳои сахти кристаллии атмосфера ба вуҷуд омадааст. барф низ ба монанди борон аз қатраҳо иборат аст. қатраҳои борон бошад аз қатраҳои об ва барф бошад аз боришоти сахти атмосферӣ ташкил ёфтааст. вақте ки абр дар фазои дар баландии мутлақ намнокиаш бисёр мешавад ва дар он ҷо ҳарорати ҳаво сард аст, дар ҳамин ҳолат бурушаҳои буғӣ ба шакли кристаллӣ табдил мегарданд ва дар натиҷаи аз баландии муайян ба замин омада расидан ба шакли барф мубаддал мегарданд. чӣ хеле ки ба ҳама маълум аст, сарчашмаи асосии ғизогирии пиряхҳо низ барф мебошад. пиряхҳо низ ба монанди як организми том аз ду қисмат иборатанд, аз қисмати ғизогирӣ ва аз қисмати кошёбӣ. албатта қисмати ғизогирии пиряхҳо дар баландии 3,5-4-5 ҳазор метр албатта аз боришоти сахти атмосферӣ ба монанди барф захира мегиранд. аввалин маротиба омӯзиши барфро як фермери амрикоӣ ба риштаи таҳқиқот кашид. ӯ тасодуфан ба як фикр омад ки як зарраи барфро зери микроскоп гузорад ва таркиби онро омӯзад. ӯ дар натиҷаи фаъолияти 41-солааш муайян намуд ки дар табиат ягон зарраи барф ба ҳамдигар монанд нестанд ва ӯ дар натиҷаи корҳои илмии худ зиёда аз 5000 нусхаҳои аксҳои нодири барфро ҷамъоварӣ кард ва чунин хулоса намуд ки ягон зарраи барф ба ҳамдигар монанд нестанд. сабаби кам боридани барф дар солҳои охир дар Тоҷикистонро чӣ гуна шарҳ медиҳед? ташаккури зиёд. чуноне ки ҳамагон медонем, имрӯз ҷомеаи ҷаҳониро, яъне ки гармшавии глобалии иқлим ба ташвиш оварда расондааст. махсусан ба ҷумҳурии Тоҷикистон таъсири худро беҳад расонида. гармшавии иқлим дар натиҷаи яъне ки аз ҳад зиёд яъне ки газҳои гулхонагӣ ба партофани газҳои гулхонагӣ зиёд гардидани аҳолии ҷомеаи ҷаҳонӣ таъсир расонидааст ки дар баъзе кишварҳо дигаргуниҳоро, мисол дигаргуниҳои иқлимиро ба вуҷуд орад. аз назари илмӣ дар чандин солҳои охир ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон боришоти барф кам ба назар мерасад. аз ин лиҳоз муассисаи давлатии илмии маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ҳамасола барои омӯзиши қабати барфӣ, яъне ки хатсайрҳои барфченпинро мегузаронад ва ин хатсайрҳо дар болооби дарё, яъне ки Майхура, Варзоб, Сиде
искандаркул, оби хингоб, сурхоб, дарёи ғун гузаронида мешавад ва ба кулли омӯзиши қабати барфиро муайян мекунем. Ва чун барф ин як барои ғизогирӣ яъне ки пиряхҳо саҳми хосае дорад ва кам боридани барфҳо дар пиряхҳо хеле ба чашми аён назаррас аст ва имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон чун агар бинем таи чанд соли охир мешавад ки барф хеле кам боридааст ва имрӯз яъне ки тоҷикистон давлате бошад ки 60% обҳои осиёи марказӣ аз ҷумҳурии тоҷикистон сарчашма мегиранд. кӯҳҳо яъне ки нигаҳдорандаи обҳои ошомиданӣ мебошанд. ба андешаи шумо таъсири камшавии бориши барф ба захираҳои обӣ хусусан пиряхҳо чӣ натиҷаҳоеро дар пай дорад? пиряхҳо манбаи асосӣ яъне ки нигоҳдорандаи обҳои ширин аст, яъне ки ҳама обҳо дар пиряхҳо яъне ки захира шуда баъдан оҳиста оҳиста бо мурури замон бо қонунҳои физикӣ яъне ки пиряхҳо об шуда ва яъне ки дар ин раванд барф хосияти хеле муҳим дорад. Масалан гирем агар дар моҳҳои яъне ки декабр, январ, феврал боришоти барф дар пирях хеле аҳамияти калон дорад, зеро ки дар ин мавсим вақте ки боришоти барф зиёд мегардад дар раванди аз барф ба ях мубаддал гаштани барф мегардад, яъне ки барф ях гашта захира мешавад. агар дар моҳи март, апрел, май яъне ки дар пиряхҳо боришоти барф ба амал ояд, ин оҳиста оҳиста дар моҳҳои июн, июл, август тез об мешавад, зеро ки барф назар ба ях яъне ки зиёдтар нури офтобро инъикос мекунад. ях бошад баръакс нури офтобро бисёр ба худ гирифта тез об мешавад ва сарчашмаи яъне ки асосии ғизогирии пиряхҳо ин барфҳо мебошанд. албатта ҳар чӣ қадаре ки захира дар минтақаи ғизогирии пирях захираи боришоти сахти атмосферӣ кам шавад, ғизогирии пирях низ коҳиш меёбад. дар қисмати пеши пиряхҳо забонаи пирях вуҷуд дорад ки ба коҳиш ёфтан сар мекунад ва ин обшавии пиряхҳо аз пайи худ хисоротро боқӣ мегузорад ва кам гаштани захираи боришоти барф дар пиряхҳо ин як хусусияти манфӣ барои пиряхҳо мебошад. иловаҳо агар аз нигоҳи шаҳрӣ гирем ки аз корҳое ки мо корҳои глитсологӣ яъне ки омӯзиши пиряхҳоро ба роҳ мемонем нигоҳ кунем, ҳамин боришоти барф агар дар пирях кам бошад, яъне ки ин таъсир мерасонад ба пирях ки аллакай пирях худ обшавии пирях мешавад, яъне ки пирях аллакай дар обшавӣ меравад ва ин дар аввали баҳор мушаххас мешавад ки яъне ки серобӣ ба вуҷуд меомад, яъне ки ба вуҷуд омадани обхезӣ ва дар моҳҳои август, сентябр ба камобӣ оварда расонида мешавад. дар ҷараёни суҳбати мо ҳамкорони мо як гузоришеро омода карданд ки бо ҳам тамошо мекунем ва баъдан бо суҳбатро идома медиҳем. марҳамат. фасли зимистон чун баҳору тирамоҳ дар қатори фаслҳои беҳтарини сол маҳсуб меёбад. зеро зимистон бо нуру ҷилояш, бо шаби ялдояш, бо шабҳои дарозу тӯлонӣ, сукути зебои табиат, покизагии ҳавою нафас хело ҳам хушу гуворост. зимистон айёми сардӣ буда, дар он рустаниҳо аз он ҷумла гулу дарахтон муддате аз рустан ва нашъу намо боз мемонанд. заминро ки манбаи асосии ба хаф овардани неъматҳои моддист, табиат бо курпаи ғафси барф мепӯшонад то ба ҳосили соли оянда аз барфи болопӯшидааш манфиате бигирад. асоси фасли сарморо барф ташкил медиҳад ва сардии хунукии ин фасли сол низ аз боришоти барф вобастагӣ бештар дорад. мусаллам аст ки таи 10 солаи ахир дар табиат боришоти барф дар фасли зимистон кам ба мушоҳида мерасад ки ин омил аз бисёр ҷиҳат ба кам захира гардани манбаъҳои обӣ, махсусан мавҷудияти пиряхҳо бетаъсир намемонад. дар баробари дигар омилҳое ки ба гармшавии иқлим ва бо суръатоб шудани пиряхҳо сабаб мегардад, ин кам ба мушоҳида расидани боришоти барф мебошад. об дар осиёи марказӣ неъмати бебаҳо, муҳимтарин унсури миллӣ ва амнияти минтақавист. он дар баробари неъмати истеъмолии зарурии ҳаётӣ будан, асосан дар хоҷагии халқ бо мақсади обёрии замин ва тавлиди энергия истифода бурда мешавад. вобаста ба тағйирёбии иқлим ва ба таври бесобиқа гарм шудани ҳавою обшавӣ аз меъёр зиёди пиряхҳо, масъалаи таъминоти минтақа бо обро дар солҳои наздик боз ҳам печидатар хоҳад кард. ҳамин аст ки ба масъалаи муносибати оқилонаю сарфакорона ба об ҳамчун неъмати бебаҳо ва бо чизе ивазнашавандаи табиат Тоҷикистон аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ диққати ҷиддӣ зоҳир менамояд
کشور ما طی 15 سال اخیر تشبثکار فعال مسائل مربوط با آب در سطح گلوبالی محسوب می‌یابد. 5 تشبث پرارزش بین المللی آبی کشور ما با پیشکاری پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که باعث قبول قطعنامه‌های مجمع عمومی سازمان ملل متحد گردیده تاجیکستان را در عرصه جهانی همچون مملکت پیش آهنگ معرفی نموده است. تاجیکستان دارای ذخیره فراوان آبی است و 60% آب دریاهای آسیای مرکزی انیق‌ترش 64 میلیارد متر مکعب آب هر سال در قلمرو کشور تولید می‌یابد. منبع این آب فراوان در نوبت اول بارشات زیادی برف و باران در منطقه‌های بلندکو باشد، از سوی دیگر پریخاست که در نتیجه پیهم باریدن برف و سردی هوا به زودی آب نشدن آن در این منطقه‌ها قامت افراختند. آب که اساساً از پریخا سرچشمه می‌گیرد در برابر نعمت استعمالی بودنش در خواجگی خلق فراوان استفاده می‌گردد. مخصوصاً باریدن برف در ساحه کشاورزی خیلی هم با ارزش و منفعت آور بوده، برای به دست آوردن حاصل فراوان کشاورزی مساعدت بیشتری می‌نماید. دهقانان تجربه اندوخته برف را کورپای زمین می‌گفتند که این بی سبب نیست. برف اساساً نمی را در زمین نگاه می‌دارد، زمین را از هر گونه علف‌های بیگانه تازه می‌کند و برای نیست و نابودشوی حشرات ضرررسان مساعدت می‌نماید. زمین را خاکی و برای سر وقت گذراندن کشت زمینه می‌گذارد. در ساحه باغ و تاک‌پروری نیز بارشات برف از منفعت خالی نبوده، جای یخ‌آبمانی را پورا می‌تواند عوض نماید. تاجیکستان دارای طبیعت بای و افزونکار است و در تاجیکستان هر یک فصل سال خاصیت و خصوصیت به خود خاص دارد و فصل سرما که با برف و خنکی‌هایش گوارا است، طبیعت ما را خوش و نظرروا می‌گرداند. و این برف لکلکی که چادر سفید خود را روی طبیعت کشیده است، به حکمت نموده سفیدی و نکویی و نکوکاری‌های زیادی را به بار خواهد آورد. нақши маркази омӯзиши пиряхҳо дар раванди омӯзиши ҳолати пиряхҳо дар кадом сатҳ қарор дорад? имрӯз муассисаи давлатии маркази омӯзиши пиряхҳо ҳамасола зиёда аз 10 экспедитсияҳои ҷумҳуравии байналмилалӣ бо иштироки кормандони муассисаи давлатии маркази омӯзиши пиряхҳо, яъне ки аз дигар сохторҳо ва аз корхонаҳои хориҷӣ, аз институтҳои хориҷӣ экспедитсияи байналмилалӣ барпо менамояд. доир ба раванди омӯзиши пиряхҳо мо имсол зиёда аз 10 экспедитсияи илмӣ ташкил намудем. ин ки дар болооби дарёи ғунд, дар болооби дарёи варзоб, кофарниҳон, дар болооби дарёи зарафшон, дар болооби дарёи сурхоб, дар болооби дарёи хингоб. яъне ки мақсад аз ин тадқиқотҳо дар он аст ки омӯзиши ҳолати кунунии пиряхҳо, омӯзиши ҳолати имрӯзаи пиряхҳо, яъне ки чӣ қадар дар болои пиряхҳо барф мондааст дар қисмати захиравӣ, яъне ки пиряхҳо сар мешаванд аз забона, яъне қисмати аблясионӣ ва аккумулясионӣ, се қисматро яъне ки дар бар мегиранд. ва мо ҳама сола бо иштироки кормандони муассиса, бо иштироки корхонаҳои хориҷӣ, мутахассисони беҳтарин, яъне ки омӯхтани ҳолати пиряхҳоро ба роҳ меонем. ва айни ҳол, яъне ки чуноне ки мо аз имсол экспедитсияҳо барпо намудем, муайян гашт ки дар болооби дарёи ҷумҳурии Тоҷикистон ки барф хело кам ба назар мерасонад. дар қисмати аккумулясионии пиряхҳо барф бениҳоят кам аст ва ин ба он оварда расонда истодаи, яъне ки камобӣ ба вуҷуд омада истодааст, яъне ки дар поёни обо барои аҳолии ҷумҳурӣ, яъне ки барои кишоварзон ки камобӣ ба вуҷуд омада истодааст. ва муассисаи давлатии илмии маркази омӯзиши пиряхҳо ҳам боз дар оянда нақша дорад ки яъне ки бештар намудани корҳои тадқиқотии илмиро дар соҳаи яъне криосфера, глессология, гидрология ба роҳ монад. мақсад аз пешниҳод ва ташаббусҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба эълон доштани соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳоро дар чӣ мебинед? ҳадафи пешвои муаззами миллат дар он аст ки яъне ки ҷумҳурии Тоҷикистон аз нигоҳи экологӣ бештар зарар мебинад аз ҷиҳати гармшавии иқлим, яъне ки ҷумҳурии Тоҷикистон яъне ки захираҳои обӣ, яъне ки захираҳои пиряхӣ бисёртар дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд ва корхонаҳои саноатии ҷаҳонӣ, яъне ки бештар газҳои гулхонагиро ба атмосфера мепартанд ва ин газҳои гулхонагӣ дар натиҷаи гармшавии глобалии иқлим, яъне ки ба кураи замин оварда мерасонад ки омада, яъне ки таъсири худро ба пиряхҳо бештар расонанд. ва яке аз бандҳои қаднома ин буд ки дар соли 2025
як ташкил намудани конфронси байналмилалӣ оид ба ҳифзи пирахо дар шаҳри душанбе. мақсад аз ин конференсия яне ки ҷамъ омадани сари мизи мудаввари кормандони соҳаи илм, яне ки дар раванди амин табиат, дар раванди яне ки илми ҷаҳонӣ, дар раванди илми криосфера ва пешвои миллат вақте ки қадномаи худ яне ки пешниҳоди худро оид ба ҳифзи пирахо пешниҳод намуданд, ин барои на танҳо ҷумҳурии тоҷикистон, на танҳо барои осиёи марказӣ, барои мардуми сайёраи замин яне ки ҳамчун як ғамхорӣ мебошад. ва ин қатнома аз он шаҳодат медиҳад ки мардум бояд захираҳои обиро оқилона истифода баранд. чуноне ки дар созмони милали муттаҳид дар як баромад қайд гардидааст ки агар ҳамин тавр рафтан гирад, аксари аҳолии ҷаҳон аз оби ошомиданӣ яне ки маҳрум мегардад. ва чун дар назар аст ки бисёри аҳолӣ яне ки аҳолии назди соҳилӣ ба муҳоҷирати экологӣ мубаддал гашт, яне ки ба дигар қитъаҳои ба дигар минтақаҳо муҳоҷир шуда рафта истоданд. ва чуноне ки маълум аст, дар баъзе давлатҳо мебинем ки аз ҷиҳати камобӣ яне ки кӯдакон ба касалиҳои гуногун оварда расонидааст. чун аз имрӯз аз воситаҳои ахбор, аз нашри мақолаҳо маълум аст ки дар баъзе давлатҳое ки таи садсолаҳои охир яне боридани боришоти барф ба назар нарасидааст, имрӯз дар он давлатҳо боришоти барф ба амал омада истодааст. ва ин ҳам дар натиҷаи ки таъсири инсон ба иқлим яне ки зиёд шудани ҳарорати замин мебошад. ташаккури зиёд. мо ки дар рӯзҳои сарди фасли зимистон қарор дорем, барои деҳқонон, барои хусусан мардуми шарифи тоҷикистон чӣ тавсияҳо медиҳед ҳамчун ходимони илмӣ? ҳамагон медонем ки имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон яне ки барф бениҳоят бисёр боридааст ва хоҳиш аз мардуми кишвармон дар он аст ки бе зарурият аз хона набароянд ва шахсоне ки ба раҳи дур сафар мекунанд, маълум аст ба ҳамагон ки фаромадани тармаҳо ба назар аст, ба вилояти суғ мераванд ки ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бе зарурият дар роҳ ҷони худро дар хатар намонанд. ва чун як ду се рӯзи охир ки ҳаво хело сард мешавад ва ба фаромадани яне ки туман ҳам дар назар аст, ва аз мардуми ҷумҳурӣ хоҳиш менамем ки бе зарурият ба гашту гузори кӯчаҳо истифода аз нақлиётҳои шахсии худ дар таи як ду рӯзи охир яне ки худдорӣ кунанд ва аз нақлиётҳои давлатӣ истифода баранд бештар. ташаккури зиёд барои як суҳбати самимӣ. коршиносон бар он назаранд ки ташаббуси панҷуми ҷониби тоҷикистон эълони соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ба манфиати ҷомеаи ҷаҳон хоҳад буд. зеро тағйирёбии глобалии иқлим ба сифати яке аз мушкилоти муосир пеш аз ҳама ба ҳолати пиряхҳо, захираҳои барф ва об таъсири манфӣ мерасонад. ҷомеаи ҷаҳонӣ хуб дарк мекунанд ки коҳиш ва харобшавии минбаъдаи манбаъҳои обҳои нӯшокӣ дар сайёра метавонад аҳли башарро ба фалокатҳои зиёди ҷонӣ, иҷтимоӣ ва иқтисодӣ дучор намояд. аз ин рӯ қабули иқдомот ва дигар ташаббусҳои ба онҳо монанд ҷиҳати дар сатҳи глобалӣ андешидани чораҳои дастаҷамона ва татбиқи амалҳо ба хотири ҳифзи пиряхҳо такони тоза хоҳад бахшид. бинандаҳои азизу арҷуманд, дар ҳамин ҷо суҳбати мо ба поён мерасад. тансияту хонобод бошед.